салом алайкум ба ҳар нафаре ки айни замон ҳамин видеоро нигоҳ дорад. Дирӯз дар сомонаҳои интернетӣ як видео биромад ки Шаҳбоз моро фит даъват мекунад. оиди ҳамин масъала чӣ гуфтанем? ба бисёриҳо ҷои фахр ва орзу ҳам ҳаст ки катиф фит кардан. не ки ҳамаи мо медонем охирон соли ту дар репай хид гуфтагӣ мақсад ташмие ва чӣ хеле ки мухлисои ту моро дар комментариҳо мегӯянд одами паст, кенти неправ, ҳар хел ҳақоратҳо вобаста ба ҳамин ба хотири мухлисои худат ман намехостам ки дар охири карьерат ба мавори инсон ба фит як доғ бимонӣ. фит намешава бачаҳо тоқа ба хотири мухлисои Шаҳбоз худаш шояд 90% ҳамин чиза нахоҳанд. дар ту бурдборӣ пешравӣ зинда боши шогирд. салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавӣ пӯст ба назар мерасад ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудани ҳастед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва дигар шаҳрҳои Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. агар мехоҳед дар шодтон 30 сомон кор кунед, дар ссилкаи зери видео буда медурем, регистратсия мекунем, записи экрана карда дар ҳамин рақамҳо равон мекунем. ай худат боварӣ дорӣ беҳтарин шансҳоро барои ту паримаш метиҳад.